Салом алейкум дӯстон, каса созен хубен. Дина мо ба як видео карда будем барои чи YouTube кор накардисад дар Россия ва мо видеоро кардем, бисёр комментариё шудан, ҳақоратам шудан. Я видеои фоидаворам кини ҳақоратам мекардиян, короче намедонам. Ва як хило гуфтан дурӯғ мега, хилош гуфтан ки кор кардисад. Мо комментари ҳар яки шуморо хондем ва уже 21000 просмотр гирифтага ва бисёр одамо шунависта ки VPN дар корай толка ба VPN кор кардисад. ва мо барои чи вай видеоро кардем, мо дар телефони худмон аввал тест кардем ва дар ҳамун телефонмон тест кардем ва камтар нормали кор кард, и сразу шумо дар видеоро бировардем дар онбайни як соат ва ҳамохали комментариро мо гирифтем ва бисёр одамо фикрҳои хушро нависанд ва ҳозир мо барои шумо бошад дута топ VPN барои шумо тавсия мекунам. Шумо метавонед якҷо скачат карданаш ҳозир подробно мефаҳмонам. VPN ҳаста ки как ба пул мехарам, моҳонаш 300 рубл, мо шумо да чихе скачат карданаша и ҳозир шумо да бесплатно мешавад через ссылка. Шумо метавонед ай телеграм канали мо скачат кунед, приложение ҳам барои Android, ҳам барои iPhone отдельный ҳаста да телеграм канали мо. Метавонед айдри телеграм канали мо скачат кунанд. Якрем я бошад телеграм канали моро дар описание мемонам. Realphone Москва. Я поён рафта боши мебиёй боло да ини хали ҳаста. Нига VPN барои iPhone ҳо, барои Android ҳо.